салому алейкум дӯстони азиз, мухлисон ва муҳибони телевизиони Танин, шабакаҳои иҷтимоии мо. Ба ҳар яке шумо дуруд мегӯем ва нашри навбатии барномаи фурсати гапро бароятон пешниҳод мекунем. Ман Ҳусим Орифпур ҳастам ва имрӯз меҳмони барномаи фурсати гап Шокиров Сайфурмалик, омӯзгор устоди тиҷорати нав дар суди мо ҳузур доранд. Хушомадед мегӯем. Пеш аз оне ки мо суҳбатро оғоз кунем, ман як чизро мехоҳам ба шумо баён намуда бошам. Чанд моҳ пеш, намедонам 2 моҳ ё 3 моҳ пеш, ман ба саҳифаи устод навишта будам ки агар имкон бошад, вақте шумо хуҷанд омадед, ҳамин ҷо бошед, мо як барнома сабт кунем. Бо ҳамин хоҳиши мо, бо коре, бо ташвише ба хуҷанд омаданд ва мо вохӯрдем, бисёр як суҳбати ҷолиб доштем ва имрӯз хостем ки ҳамин суҳбати гармамонро барои шумо тақсим кунем. Хуб, устод хуш омадед. раҳмати калом. Ҳусимҷон, беҳтарин ҳамин масъалае ки мардумро хизмат мекунед, ин чизи беҳад назин аст. Мана даъват кардед, хеле шод шудам. Бовар кунед, ҳамин масъалае ки ҳамин мардумро хизмат кара, ёрдам кара мекунем, ин чизи назин аст. раҳмати калом барои даъват. Ташаккур. Дӯстони азиз, пеш аз оне ки мо ба саволу ҷавоб гузарем, як чизро мегӯем. Имрӯз мо дар ин барнома доир ба усулҳои ба роҳ мондани тиҷорати муосир суҳбат мекунем ва муаммоҳо, роҳҳои бартарафи ҳамин муаммоҳо маълумот медиҳем ва албатта умед мекунем ки ҳамин суҳбати бисёр ҳам вижа ва кӯтоҳи мо ба шумо писанд меояд. Хуб, нахуст пеш аз оне ки суҳбатро оғоз кунем, ба тамошобинон як хабарро мерасонем. Санаи 2 ва 3 дар қасри ҷавонон бизнес тренинги муаллим доир мегардад ва ин дар таҷрибаи ҳамин тим, яъне тими Шокиров, калонтарин тренинг ба ҳисоб меёбад ва умед мекунем ки барои иштирокдорон ҳарфҳои нав, роҳҳои нав нишон дода мешавад. Хуб, бо чӣ тасмим шумо ба Хуҷанд омадед? Яъне чаро шумо тасмим гирифтед ки бояд дар шаҳри Хуҷанд ҳамин гуна як тренинг бошад? Мардуми вилояти Суғд ҳамаш мардуме ки бисёр илм мекованд ва аз паи илм ҳастанд ва чизе ки таҷрибаое ки мо дар шаҳри Душанбе мекунем, корое ки мо мекунем, унҷо ба соҳаи бизнеси замонавӣ хеле тараққӣ ёфт. Оле мардуми вилояти Суғд, ноҳияҳо ҳамаш хабардор не ки чӣ хел тиҷорати замонавӣ кунем. Замонавӣ гуфта ман чӣ дар назар дорам, ин тиҷорате ки ҳозир замони дигар шудааст. Мисол технологияи нав омадагӣ, усулҳои пешбурдани тиҷорат шудагӣ. ҳалимин чиз мо ҳолиам қадимона бовар кунед ки корое мекардагӣ, мо ҳолиам фикр мекунем ки ҳамин як магазин кушодем, тамом бижа мо бизнесмен шудем, фикр мекунем. Лекин ҳамин хатогоҳи калон ҳаминҷа ба. Аз мисоли барои фаҳмо шудан, ёдтон бошад, агар аввал дару тирезаҳои чӯбин мекарданд. Чӯбин мекарданд, одамо даромада ҳамин чӯбин ба ҳар хел нақш мекарданд. Шурӯъ буд ҳақиқатан. Баъд мобайн ба ҳамин пластик пайдо шуд. Нигоҳ кунед чӣ қадар пластик бозор ба омаду якдам ба ҳамин дару тирезаҳои чӯбина абайн гирифт. Ҳозир ҳамин пластик ҳам қишлоқбе ҳам ҳаст, ҳам мисол шаҳрҳои калон ба ҳама ҷо ба ҳамин пластик омадагӣ. Одамое ки тиҷорате ки ҳамин дару тирезаҳои чӯбин мекард, а мобайн рафтанд ва ё уже ва ё наметавонанд нархошона арзонтар кунанд, сифатошона хубтар кунанд, бо ҷолибтар кунанд, ҳам ҳайку уже намешад уже замона тамом шуд. Акун мо бояд замона ба ҷавобгоҳи кор намонда кунем. Пластики уже ҳам аз рӯи овозаш, аз рӯи нархаш, аз рӯи сифаташ чанд қа чизе бурд кардост. Монам тиҷоратҳо мея ҳамун мобайни ҳамун мисоли дару тирезаҳои чӯбин бо ин ҳамин қафо мондагӣ. Алимин вақт расидагӣ ки ҳозир мо ҳамин замонавӣ гузарем. Яке аз замонавӣ чизҳои мевардагиҳо мо мисоли оддӣ фаҳмонам, чизе ки мо хариду фурӯш мекунем, яке аз замонавӣ интернете истифода бурдан, қувваи интернете истифода бурдан. Қувваи интернет мо ба хеле имкониятҳои калон метиҳад. Мисол вақте ки ҳамин навигарӣ мешавад, ҳар як мардум навигарии камтар вай қабул мекунанд. Мегӯянд ки ин чӣ мегӯяд зарар мебирад, намешавад, бовариашон нест. ёдтон бошад, агар мошинҳое ки автомат буромад, ганда карда буданд. Гуфтанд ки ин тез коробкаш вайрон мешуд, ки мешавад гуфта. Чизҳои интернет ҳам ҳозир мардум камтар фикр мекунанд ки фақат барои блогерою барои ҳамин чиз ҳай, лекин интернет як қувваи бузург дорад.
интернет кати одамо фақат як интернет дошта диги ҳичи надорад, лекин миллиардероям пайдо шуда рафтагиде. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин интернет ин оянда ба. мисоли оварда метавонам, ягон чи фурӯхтанӣ шавем агар, моҳон аввал ягон чи бизнес карданӣ шавем агар, кале ҳама ба чӣ пайдо мешавад? Сразу як магазин кушоему фурӯшим. Лекин одамое ҳаст ки даромадҳои калон мегирад, лекин магазинаш ҳам нест. сомонаи ва истифода мебаранд, мисол сомонтеҷия мегиранд, истифода мебаранд. ҳамон қишлоқ ҳам мисоли мурғу гӯсфанду ҳарчи ҳам фурӯхтосиянд. нигоҳ кунед чӣ хел тараққӣ кардагӣ. ҳама ҳамон хо нохо ҳамин замонавӣ шуданаш дар кор. ин чиза мон мехоҳеми намехоҳеми гузашта рафтан дар кор. Мардум ба ҳамин чиза ягон кас нишон доданаш дар кор. ҳамин ният кати мо хуҷамб омадем хабардор кардем ки мардум бедор шавен, ин чизо дига давлатҳо истифода бурдост. шумо ҳам хабардор шавен ки бозори мо холӣ ҳозир ягон хел бозингарои серьёзне нест. шумо метавонед ки истифода бурда тиҷоратонро чанд карата пеш баред. ҳамин ният кати омадем. хеле хуб. шумо бо мардум, яъне бо тоҷирон хеле зиёд суҳбат мекунед, ҳамкорӣ мекунед, роҳнамоӣ мекунед. хуб, бештар тоҷирони мо чӣ хатоҳо мекунанд? тоҷирони мо ҳамун фикрони ҳолиам қадимона. ба ин масъала ба гап занам. Бо қадимона гуфта чӣ дар назар дорам? Аввал тиҷората барои пеш бурдан мо боро мехаридем. як ҷо ё ягон завода месохтем, заказ мекардем, хушрӯй мекардем. баъд тиҷорат сар мешуд, фикр мекардем ки ҳамин боро ёфтӣ шуд. Барои ҳамин як ақида ҳаст ки барои тиҷорат кардан пул бисёр дар кор. ҳозир баъд фурӯш сар мешуд. якум қисм аввал бор, баъд фурӯш. ҳозир ҳамин фаҳмишо ҷоалӣ шудагӣ замони ҳозира ба. аввал фурӯш шудааст, баъд бор шудааст. яъне аввал ҳоли мо бор надошта уже ҳамон чизи фурӯхтаномо дар кор. аввал надошта фурӯхтаномо дар кор. баъд борро ташкил карда гирифтаномо дар кор. баъд мисоли оддӣ ҳама ба ҳамин хел чиз ҳай ки чӣ хел бебор мон вай карда метавонем. бор неста чӣ мефурӯшем агар бор набошад? ин роҳаш ҳаст. роҳаш чӣ? роҳи осонаш мон чӣ кор мекунем? бори худомо фурӯхтаномо шартми? ҳамин обязательно мон бори пуломо сарф карда ҳамин оварданомо шартми? ҳаст ку одамое ки ҳамин боро фурӯхтосиянд. ҳамин усули нав ки пешниҳод кунед, одамо харидор мекунанд. бисёр мардуми худомо барои чӣ бор ҳамин якум бор месад, барои фикр мекунанд ки фоида бисёртар гирам. ҳамин бори худат заказ кунӣ вай мешад ку, фоидааш бисёртар ку. инҷа ба главни вай ҳисоби объёма даже бисёртар кор мекунӣ, чем бори хариданат ба. маржаш зарур несту, ҳисоби количество хеле бурд мекунӣ. баъд вақте ки ту бори дигарои мефурӯшӣ, роҳи усулҳои интернета истифода бурда, ту пулат банд намешад бор ба. ту борат агар фурӯхтан тони вай бисёр намемонад. ту метавонӣ ки нерӯи қувваи ҳама чи вай ба сарф кунӣ. ҳамин ҷалб кардани муштарӣ ба сарф кунӣ беҳтар. ҳам ба аввал ҳунари фурӯхтану ҳунари маркетинга ёд гирифта. агар вақте ки ҳамин чиза ёд мегирӣ ки ту фарқаш не кадом намуди бор, ҳамаша фурӯхта метавонӣ. барои ҳамин ин ҳозир ба бисёртар месад қадраш чем бор. мо дар асри мутамаддин қарор дорем, дар асри 21. воқеан як асре ҳаст ки мо бо ин имкониятҳояш метавонем бисёр корҳоро анҷом дода бошем. хуб, суол ин аст ки дар ҳамин асри 21 чӣ чиз аввалин дараҷа меистад дар тиҷорати нав? яъне гӯем ки афзалият дорад. чӣ чиз афзалият дорад? бояд тоҷир ба чӣ бештар аҳамият диҳад то ин ки тиҷораташ рушд кунад? тиҷорате ки соҳибкоре ки тиҷорати аввал мекушод ва ҳунари маркетинга ёд гирифтанаш дар кор, ҳунари ҷалб кардани муштарӣ ёд гирифтанаш дар кор, муштарӣ ба фурӯшу муомила кара ҳамин чиза ёд гирифтанаш дар кор, ҳамин фурӯхтану ёд гирифтанаш дар кор. аз соҳибкоре ки уже фурӯхта метавонад, уже бизнесаш рафтост, вай ба якум дараҷа уже команда ки кор кардан ёд гирифтанаш дар кор. аламин масъалаи зарур барои одами нав кор мекардаги маркетинг, одаме ки ҷо тиҷораташ ҳаст, уже команда сохтанаш дар кор. метавонад ки ҳамин як маркетологи гирад. маркетолог одаме ки шумо ба муштарӣ ёфта метиҳад, ҳар хел роҳҳо кате амихелинга гирифта командаша сохта пеш барад. тиҷоратгарои муҳиме ки
агар команда дошта хоҳанд ку ҳамно ба проблеми асосиашон тиҷорат ба аҳама главнашон худашон. ҳамин агар ҳамин тиҷоратгар бошад ку гирду атрофаш ба команда ташкил мешавад. яъне фикр ҳамеша ки давра боим мешавад. мобайн ба ҳамин соҳибкору давра мешавад. айсоби оне ки чанд кас ки гап занаш дар кор вақташ намерасад ки барои рушд кардани тиҷорат сарф кунад. яъне футбол, агар команди футболро мисол биёрем, агар соҳибкор даруни ҳамун вайба дар ин футболро бозӣ кард. бизнесмен одаме ки уже ҳамчун тренер аберун нигоҳ мекунад. команде ташкил кардагӣ тиҷоратро пеш бурдост. мисол баъзе ҳамин гапҳои ман баъзе одамҳо мумкин афсона таваду ҳамин тиҷорат ба тиҷорати худам ба тиҷорати шогирдо ба соҳибони бизнес ин қадар кор ба дода шудагӣ не. системаи сохтагӣ, системаи махсус сохта мешавад ки ҳамун идора кунӣ, ҳамто партсохти одамҳо ҷамъ кардӣ худат рав гуфтанам не. арӯи идора кунӣ, чиҳо технологияи мо рақам дорем, технологияи рақам ки ти идора мекунӣ, бизнес рафтан мегирад. яъне арӯи қонуну қоидааш рафтан мегирӣ ва ту ҳамчун муассиси ҳамин бизнес, яъне асосгузори ҳамин бизнес, ту рушди бизнеса фикр мекунӣ. уже даруни кухня ба не, аз кухня берун ба. ҳамин ҳунарро ёд гирифта ко соҳибкоре ки уже ки доранд тиҷорат рафтосу уже команда сохта бузургшавӣ дорад. якта чизи зарураш ҳамин ки гуфтам монам, тиҷорат ду ҳолат дорад. ҳамагӣ ду ҳолат дорад. ё ҳолате ки рушд карда мерад, ё ҳолате ки қафо мерад. рӯз аз рӯз агар мо ҳечи навогарӣ накунем, ягон чизе ки ҳамихел буд ҳамихел рафтан гирад ко мон ҳамихел мондан гирем, ин маънои он дорад ки ту қафо рафтосе, чунки уже конкурентҳо дигаро омӯхта уже бузург шудааст, ту монде. барои ҳамин тиҷората днкаш ба ҳамихел чиз ки рӯз аз рӯз рушд карда нашдако. барои ҳамин чизҳои замонавӣ истифода бурда беҳтару хубтар карда нашдако. ҳарфи хубро гуфтед, яъне тим сохтан, як тими хубро сохтан ва меъёри интихоби ҳамин шахсиятҳо, кормандон кадомҳо аст? яъне ӯ бояд чӣ гуна инсон бошад? яъне бо чӣ меъёр мо инсонҳоро ба кор қабул кунем? беҳтарин савол. саволи беҳад зарур. вақте ки ҳамин командасозӣ аз ҳамин ҷалб кардани коргарон мешавад. ҳамин коргари вақте ки нодуруст интихоб кардӣ ку ту ба вай сад мотиватсияам ёрдам намекунад, сад ҳавасмандкунӣ пулиям кунӣ, сад мисол система кунӣ, дарсиям бефоида. уже маҳсули одами нодуруста бузург карда намешавад. яъне ҳамин зарур ки вақти гирифтан ба ҳамин нағзаша чинда гирифтан дар кор. ҳамин зарур. акун мон технологияи найм ба ҳамин коргар гирифтан ба сета сифат ба аҳамият метим. сифатҳои хард скил мегӯем, ҳунарҳои сахт мегӯем, тавониҳои сахт, софт скил, софташ мулоим, ҳамин тавонои мулоим, баъд ҳаст арзишҳо ҳаст, арзишҳои одамгарию ҳамин чизо ҳаст. акун нигоҳ кунед, вақте ки мо хард скил мегӯем, хард скил ин маънош он дорад ки одам ҳамчун компютери хуб мефаҳмад, чизое ки ҳисобкитобро хуб мефаҳмад, ягон қонуну қоидаҳое ки мисол бухгалтерия хубтар мерад, ҳунарҳое ки ҳамон соҳае ба вай мекунад, истифода бурда метавонад, риёзӣ бисёртар хуб мефаҳмад. ин хард. баъд баъдин софташ ба ин ҳунарҳое ки мулоим, гап зада тонистан, муомила карда тонистан, баромад карда тонистан, яъне ин чизо софт мешавад, муомила карда тонистан. баъд арзишҳо, ин одам чиро бовар мекунад. мисол чизое ҳаст ки ягон одамро зарар намерасондагӣ, ба зӯрӣ не, мисол чизое ҳаст ки ғайриқонунӣ, ҳамин хел чизо ин арзишҳо ба дохил мешавад. акун нигоҳ кунед, барои ҳамин коргар гирифтан ҳамин чапа мекунем, яъне барои мо якум дараҷа арзишаш буданаш дакор. яъне вақте ки одам фикрони шумо ки дуруст намегирад ку уже шумо дур рафта наметавонед. яъне мо коргари гирифта мақсадамон бисёр дур рафтан ку стратегически шунаш кор ку, яъне якум дараҷа ин арзишҳо дуруст гирифтанаш кор. яъне фикру хаёлою ҳамин дунё ба чӣ ба кадом мақсад ки кор карданаш ҳамин якум дараҷа меистад. дуюм дараҷа ин ҳамон ҳунарҳои гап зада тонистанаш, кор карда тонистанаш, муомила карда тонистанаш, яъне
тавоноии касбиш ин сеюм дараҷа меистад. мардуми худомо якум дараҷа ҳамон байша мекунад. Ин сарфа мерад, ин профессор будааст, ин ягала тавоноиш будааст, ҳамина гирифтан дар кор. Ин арзишҳош охиро меистад. барои чи ин хел мекунед? ҳамин ҳунарҳоя ҳамаша мобайни ҳамин 3 моҳ ба ёд гирифтан мумкин. ҳамин бухгалтерияшам ёд гирифтан мумкин, маркетингашам ёд гирифтан мумкин. ҳамин хард скиллоя 3 моҳ ёд гирифта мешавад. гап зада тонистан, коркуниш ин а 1 сол то 3 сола муомила каратона. арзишҳое ки гуфтем ки худи одам дорад, бовариҳо чӣ мекунад ва як мумкин ҳаёт нарасад ки дигар каратонем, одами фикрониш нодурусташа. барои ҳамин якум дараҷа ки меистад арзишҳо, дуюм ҳунарҳои мулоимаш, сеюм дараҷа ҳунарҳои сахташ. чаппаш ба ҳамин одамои кору мекардагиша айнан чаппаш ба. шумо гуфтед дар тиҷоратҳои худам ҳамин гуна як ибора буд. мегуфтед ки шумо худатон дар тиҷорат хато кардагӣ ҳастед ва дар ҳамин идомаи ҳамин савол чӣ хубтар аст, хато карда ёд гирем ё ин ки касе ба мо гӯяд ва ислоҳ шавем? беҳтарин савол. нигоҳ кунед, ҳамин дунё ба соҳибкор, бизнесмен хатогиҳоша пул кати санҷида мешавад. яъне соҳибкор ҳар як хатогишо пул метиҳад. хато бора заказ кард, пулай сӯхт. хато коргара гирифт, пулай сӯхт. хато реклама кард, пулай сӯхт. яъне нигоҳ кунед, хатогишо пул метиҳад. акун нигоҳ кунед, ҳаст як роҳ ҳаст ки ҳамин одамое ҳаст ки наомӯхта ҳамин хатогӣ кити мераванд. ҳамин ҳар як хатогишоно пулои гарона метиҳанд. ҳар як чиба пулои гарона дода, нервҳоша вайрон карда, асабҳоя вайрон шуда, саломатӣ вайрон карда, ин роҳ кити мераванд. қимат мехаранд. ҳамин хатогия қимат мехаранд. ҳаст одамое ки хатоги дигароя нархи арзон ба мехарад. мисол мерад дарсоба мерад, китобҳое мехонад, ҳар хел дигар соҳибкоро ки гап мезанад. яъне хатоги ҳаминои харидан, ҳамино ки муомила кардан, ҳамин муҳитдо будан чандкарата арзон меғалтад. по-любому ин меам пул метиҳи, инаш меам пул метиҳи. лекин ин омӯхтан чандкарата арзон мешавад. таҷриба ҳамихел мегӯяд ки арзон мешавад. ин духтури биам ҳамихел ҳаст ки пешгирӣ кардан, профилактика кардан чанд карат хубтару беҳтару арзонтар чем бемория соз кардан. инҷо дар бораи китоб гап задед. бо китоб, яъне ҳамон китобҳое ки барои рушди инсон кӯмак мекунанд, бо китоб ташаккул ёфтан осонтар аст ё ин ки бо шахси зинда дар тренингҳо ширкат варзида бо роҳнамоӣ рушд кардан осонтар аст? яъне кадомаш барои зудтар ба мақсад расидан кӯмак мекунад? ҷур ҳамин мошина скоросташ аст. скорости 1 аст, скорости 2 аст, скорости 3 аст. ҳамин ҳар як скоросташ дар кор. ҳамин мошин барои ҳаракат карданаш дар кор. китоб ҳам хубиш чӣ? вақте ки китобро мехонӣ ку ту як мавзӯи беҳад оҳиста оҳиста вай мекунӣ, ҳал мекунӣ. тренингҳо ё дарсҳо ино ҳамон мавзӯи суръати тез кити мегузарад. яъне саволи дурусташ ҳамин ки ин хел фақат китоб хонам гуфтанам фикри хом, фақат тренинг рафтанам фикри хом. ҳар ду масъалаам буданаш дар кор. як масъалаи оҳиста оҳиста ҳал карданаш дар кор, як масъала бо суръати тезам ҳал карданатам дар кор. ҳар душам хуб. шумо ҳамчун муаллим дар самти рушди тиҷорат ва тиҷорати нав 4 китобро номаша гӯед ки барои ман ва барои тамошобинон он зарур бошад. беҳтарин. яъне хонданаш. беҳтарин. пеш аз ин саволро ҷавоб додам, якта нозукиша гап занам. ҳамин ҳаст муаллим ҳаст ва ҳаст устод ҳаст. нигоҳ кунед, бисёри мон ҳар ду ҳамин калимая синоним фикр мекунем. мегӯем ки ҳарчам як мазмун дорад. муаллимӣ решаи калима илм, одаме ки илм метиҳад. устод одаме ки роҳнамоӣ мекунад, яъне роҳнамоӣ вай роҳашо нишон метиҳад. муаллимӣ чӯба барои он ки барои чӣ мо ба муаллимӣ иқадар касби популяр не, иқадар касбе ки даромадаш кам мешаду муаллимои қадраш камтар. барои он ки замонае ки ҳозир мо зиндагӣ мекунем, илм ройгон шудагӣ. ҳозир чӣ саволе ки дар кор бошад, дар бораи чизе ки хоҳед кунед, шумо метавонед ки Google бинависед, метавонед ки YouTube бинависед, бо хубтараш ҳамин нейросет ChatGPT бипурсед ки саволотон ба ҷавоб метиҳад.
нигоҳ кунед илм ройгон шудагӣ. Лекин илм ройгон шудагӣ аҳами чизи зарур ройгон шудагӣ, лекин мардум бо ҳолам камбағалу бояш ҳаст. Нигоҳ кунед чӣ хел. Яъне якум дараҷа моҳон илма сами главни монданомо дакор асос гузоштаномо дакор не. Моҳон ба устод даркор ки гӯяд ки ҳозир ту ба ин илма хонданат дакор. Ҳозир ба ин амин корро накаранат дакор. Яъне одаме ки самте интихоб мекунад. Ҳамин чиза бисёр мегӯям ки илм ройгон бачаҳо ҳама ҷо ҳаст ройгон. Ҳаракат кунед ки шумо бо устод бошад. Устод одаме ки медонад ки ту ба ҳозир чӣ даркор, чунки объективно нигоҳ мекунад, аз берун нигоҳ мекунад ки ту ба чӣ расидост. ҳунари устод ҳамин хел ки ту нишон медиҳад. Чемпионо медонад ки чӣ хел машқ карданаша, медонад ки чӣ хел часпу-часп карданаш дакор. Агар багирем агар спорт ба чӣ кор карданаша медонад. Ягон чи навигирӣ нест, лекин устод ҳамон ба планкаша мемонад. Ҳамин чанқа карданаш дакор, чӣ хел карданаш дакор, роҳаша нишон медиҳад. Одам бе муаллим метонад, лекин одам бе устод наметонад. Мебинед чӣ хел фикри хуб. Нисбати китобҳое ки ман тавсия метиҳам, ин агар ҳамин ҳаракат кардан дакор ки вобаста ба фаҳмиши баштанаш дакор, одам гузаштанаш дакор. Китобҳое ҳаст ки худи ман маъқул, лекин одамо хонан агар дуруст намегирад. Барои ҳамин ман китобҳои ҳар як уровинаш мегӯям. Примерно чи якум уровин одамо ба ҳар як китобе ки фикронӣ ки кор мекунад ко фикронӣ дуруст фикр кардан, чунки реша ҳама чи аз фикронӣ сар мешавад. Ҳамин чизҳои омӯхтан дакор. Яке аз китобҳое ки ман ба сахт маъқул, ин ҳамон одами аз ҳама бойтарин дар Вавилон Бобил мешавад. Чӣ хел Бобулистон Бобул сами багати человека Вавилон. Китоби нас, чунки китобе ки унҷа ба дар шакли ҳикоя нақл мекунад, беҳад вай мекунем, мефаҳмем, бисёр чизҳои мефаҳмем. Алон китоби нас, китобҳои Бодо Шефер анон хуб ман ҳастаст, якта сакчаи дабураш гап мезанад, ҳикоя кара нақл мекунад. Бо китобе ҳаст ки ман ба маъқул акон бисёртар урусӣ хондагима. Китобе ҳаст Мишление миллионера или как стать авантюристом. Ваям китоби беҳад хуб ки вая ҳамон вақте ки одам мехонад, ҳамин как будто ҳамон соҳиби ҳамин китобнавистагӣ автораш ки ту ҳамсӯҳбат мешӣ. Аламин китобҳо наст. 3 китоб. Чорум китобе ки ман тавсия метиҳам, ин ҳамон стратегия Голового океана. Ин мефаҳмед ки бозор ба чӣ хел тақсим мешавад гурӯҳбандиҳо. Аламин чизҳо ба 4 тамин китоба тавсия метиҳам, вобаста ба уровни фаҳмиши ҳамон одам. дӯстони азиз, шумо барномаи фурсати гапро тамошо доред ва суоли навбати мо ин аст ки ҳамин яке аз муаммо, яке аз масъалаи бисёр ҳам муҳим барои нафаре ки бо тиҷорат машғул ҳастанд ё бо истеҳсолот машғул ҳастанд, ин ба бозор ворид шудан аст. Яъне чӣ роҳҳое ҳаст ки тоҷир бо роҳи осон, бехатар ба бозор, яъне ба ҳамон ҷое ки лозим аст ворид шавад. Беҳтарин барои бозор ба даромадан ё каран якум дараҷа мо маҳсулота гирифтаномо дар кор не бо сар мешавад. Маҳсулот рафта бозор ба маҷбур карда дароварданомо дар кор не. Чӣ кор карданомо дар кор? Омӯхтаномо дар кор ки мо кастев мегӯем, одамо ки ҳамсӯҳбат мекунӣ, махсус саволҳое метиҳӣ, мардум ту мегӯяд ки чӣ муаммо дорад, чӣ проблема дорад. Проблеми одам ба баъд маҳсулота ҷамъ мекунем. Яъне аввал проблеми одамо, баъд маҳсулот. Мешавад ки моментое ки уҷо тиҷорате ҳаст ки мо як дига давлатҳо дидем ҳамин худом бикунем мегӯем ку якум дараҷа моҳон ҳамин каналҳои фурӯша ёфтаномо дар кор. Донистаномо дар кор ки мардуми ки ҳамин маҳсулот лозим куҷо ба мегарданд. Мисол ҳаст чизое ки Инстаграм истифода бурдан мумкин, ҳаст чизое ки радио истифода бурдан мумкин, ҳаст чизое ки мисол телевизион истифода бурдан мумкин, ҳаст чизое ки мисол ягон чӣ мегӯяд махсус тренингу ҷоҳо ҳамон ҷо ба фурӯхта мешавад. Чизое ҳасте. Аламин вобастагӣ дорад. Якумаш клиентҳои муҳон, муштариҳои муҳон, целевая аудитория куҷо ба мегардад. Ҳамуна фаҳмида мон ҳамуно ба баъд роҳаша ёфта ябор эълон карданомо дар кор, ябор мон MVP мегӯем ин чиза, ябор санҷиш кардан дар кор ки оё ҳамин канал мебиёд ме неми, ҳамин роҳе ки интихоб кардагӣ муҳим мебиёд ё не. Вақте ки ҳамон ҷое ки мо ба омад
як пули муайян кати 3000 5000 сомон кофист месанҷӣ агар ҳамунҷо бо омад одам тонисет фурӯхта аламун канал кати якта канала мегири дигроша ҳамаша мемонию фақат ҳаминҷа ба диққатта мезанӣ ва одам кати додгириф мекунӣ яъне диққати муҳон аҳамият доданамо дар кор ки чанд нафар дар бори мо шунид якум дараҷа ин ҳамун ахват карнаш дар кор аз чанд нафари омадагӣ чанд кас мисол чанд фоизаш мисол 100 нафар шунидагӣ бошад чанд нафараш мо ба вай кард хоҳиш кард арзиш монд гуфт ки ман ба ҳамин чиз лозим гуфт яъне мисол 100 нафар бошад 10 нафараш вай кард хоҳиш кард ки мо ба кӣ кунад ҳамин чиза харидорӣ шавад ҳамин 10 нафари омадагӣ мондагӣ чанд нафараш харид вақте ки мо ҳамин чизо ҳисоб китоб мекунем фаҳмидем ки 100 нафар тамошо кард 10 нафараш мисол мо ба навис заявка гузошт ки мо ҳамин чиз дар кор гуфта ва 1 нафараш харид яъне мо фаҳмидем ки 100 нафар тамошо кунад 1 нафар мехаридааст барои ҳамин агар мо хоҳем ки 2 нафарро фурӯшем чикор карнамо дар кор ҳамин ҳолат ба 200 нафар бояд 200 нафар бошад яъне ҳамин мантиқаш ҳамин мо яке воронка мегӯем воронке ки ҳо равған мегиранд мошин мерезанд ку ҳамин мо вақте ки ҳисоб китоб мекунем чанд қадар дар кор оснаш ҳар хел роҳҳо ки ҳамин воронка калон кара роҳҳои калон болоша калон кара мо метонем ки чанд қа ки хоҳиш ҳамақа фурӯхтан гирем ҳамин яъне мо як бор ҳаракат кара фурӯхтаномо дар кор ки фаҳмиданомо дар кор ки чанд қа мо ба лозим баъд ҳамон ба нерӯи ҳама чиз сарф мекунем ресурсҳои доштагиро сарф мекунем ки ба воронка ба дар борбари корҳои журналистӣ ман дар самти синамо низ кор мекунам роҳбари киностудии Суғсинамо ҳастам ва дар ҷодаи ҳамин филмофарӣ ва ба гӯем аз ҳамин соҳа пул кор кардан муаммо хеле зиёд аст масалан то имрӯз нафароне ки филм меофаранд маблағи хуб кор кардан наметавонанд ва ин сабаб мешавад ки филмҳои хуб ҳам офарида нашавад яъне филмҳои сатҳи ҷаҳонӣ шумо ҳамчун мутахассис чӣ маслиҳат дода метавонед яъне чӣ роҳҳое ҳаст ки мо метавонем синамоя ба тиҷорат табдил диҳем беҳтарин ман мегӯям ки агар ҳамон коре ки шумо мекунед даромад набиёрад агар ва кор дур намерад ҳамин ҳамихел шуданаш дар кор ки шумо меҳнат мекунед шумо даромад гирифтанатон дар кор даромади хуб гирифтанатон дар кор барои ҳамин акун синамо ба якум дараҷа чизе ки меистад якта сифат кати мо фарқ карданомо дар кор ҳамин сифате дорем ки мо дига ҳеҷ ки дода натонистанаш дар кор ина моҳон байба позитсионирование мегӯем нигоҳ кунед чӣ хел ҳаст мисол киноҳое ки Голливуд мекунад ва киноҳо нигоҳ кунед чӣ қадар экшенаш бисёр ҳамин экшен ба ва ё зӯр ҳақиқатан нигоҳ кунед чӣ хел ҳамин калони бузург кара метавонад даромадҳои нағз мегирад киноҳои Болливуд ҳам ҳамин хел яъне мазмунаш аксент додагӣ диққата додагӣ бисёртар киноҳое ки ҳамин меҳру муҳаббат бошаду ҳамин чизое ки ҳамин именно ҳамун хос барои ҳинди кино якдигарошон ки муқобила намекушад конкурент не ино чунки аудитория ин дигар аудитория ин дигар фарқ мекунад хеле фарқ мекунад моҳонам як чизе интихоб карданомо дар кор ки ҳамин хос худомо бошад яъне хос мардуми худомо бошад моҳон бисёр акун фикри ман ба моҳон кино ба гапзаниҳомо дига хеле вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем кӯчаҳо ва гап мезанем дига хеле кино ба уҷо ва дига забон хеле ҳама сахт ба маънӣ ҳама сахт хеле як адабӣ кити гап мезананд ё ки ҳозир каросиян киноҳои каросиян сахт байба бурдосиян уже ҳамин кӯчагӣ кара безеб караги ин тарафашам крайнест ин тарафашам крайнест як ҷо бурдан дар кор ки кӣ каранд дар кор ҳамин диққату киёя байба мондан дар кор ҳамин оддӣ буданаш дар кор ҳамин аудитория ба фаҳмо буданаш дар кор фикри ман баъд бисёр киноҳое ки мо мекунем киноҳое ки ҳинду ёки ҳиндои Америка мекунад ман ба арӯи ҳамин маълимӣ ман тавсия наметиҳам бисёр киноҳоя мисол кинои Титаника ман беҳад ганда мебинам чаро кинои гандатарин Титаник кино боз ман мефаҳмонам шумо кинои ҳиндуҳо ҳамаш ганда тамошо кардан мумкин не шумо медонед ки Титаник 12 Оскар гирифтагааст лекин Джеймс Кэмеронро медонед ки як гӯем коргардони маъруфу машҳуру шинохта кинои гандатарин кирика ҳам
кинои безебаш ҳамон кинои Титаникаш. ман шумо мефаҳмонам. кино ки ти асосан мон ягон мазмуна мерасонем ку ягон фикри ягон чие мағзи сари киба даромада наштаку ҳамин тамошобӣ ме даромада наштаку кинои Титаник ба безеб кираги ин ҳамон боёя одамое ки сарватманд ҳаку ҳама одамои ганда кир нишон додагӣ одаме ки патинкаш нест ҳамин ҳиндуое бинед чихе патинкаш нест кӯчаҳо гаштааст ва главни вай мешавад актёр мешавад зиндагиш хуб мешавад ва одами душманаш одами ҳамон сарватманда ҳамин хел кар нишон метиҳанд ки як одами ганда як одами нодуруст як одаме ки фақат нафси худаша фикр мекунаду дигаро ба ҳамин хелин кар нишон метиҳад кинои Титаник ба ҳамин хел караги акун бояд аслаша нигоҳ кунем таърихе нигоҳ кунем ки кинои Титаник ба чӣ шудаги кинои Титаник ба чанд миллиардерҳое ки ҳамон ба буд Титанига буд ягонташ набаромад асосгузоре ки ҳамин Титаникам сохтаги ку кино беам нишон метиҳад ки вай намебаравад меистад то охира он одамое ки камтар вайшон пасттар ва ё наоборот ҷанг кунӣ ки кунӣ бисёртар буд ҳамон территория ба агар або кушода хонетон ҳамин чизо ҳаст ки одамое ки фаҳмишаш пасттар даромадаш пасттар ку зарар расондагӣ бисёртар буд чунки одамое ки ҳамон қайиқҳошон ба бисёртар ани бойҳо ба зану кӯдакое мондагӣ буданд мардакош истодагӣ буд инҷа ба наоборот зану кӯдакое монда мардако худошон бурафтагӣ нигоҳ кунед чӣ хекарагӣ лекин кино чӣ хекара нишон дод тарафи веш нишон дод гуфт ки камбағал будан нааст ошиқ будан нааст ин хел ҳамин бепарво будан нааст алимин чизҳо ҳама зарар ҳамин худом биам роликое мекунанд ҳамин одаме ки сарватманд ҳамин хел камтар одами ганда кира нишон метиҳанд лекин сарватмане нигоҳ кунед сарватманд бошад бисёртар налог метиҳад нигоҳ кунед чӣ ки налог бисёртар тед агар бо ҳамин худом ба мебиёд ку мактаб больница коргарои мақомот ҳамаш акуҷо мегирад ҳамин пул куҷо мерад он налогҳо ҷамъ мешад ку яке аз чизое ки ҳамон ҷамъ мешудаги налогҳо де алимин ҳар як чизе ки сарватманд мекунад ку сарватманд одаме ки аввал проблема ҳал мекунаду баъд кор мекунонад нигоҳ кунед сарватманда ганда кирагӣ ҳамин ман тавсия наметиҳам ки ҳамин киноҳо тамошо кунанд шунавандаҳо ҳаракат кунанд ки фикрҳошонро тоза кунанд бемория ман камбагалии одамое ки ҳамин чизои беморӣ ҳис мекунам бемория ки кардагӣ як чизи романтика кардаги ҳамин камбағал будан ҳамин азоб кашидан фахр кара мегӯяд шогирдои ман мебиёд чандташ дига ҷои хондагӣ бизнесмено ба мехи як чизошон аст ман банкрот шудагӣ азоб кашидаги кун бизнесмен шудан как будто барои бизнесмен шудан ту бояд ябор банкроти сахт шавӣ ябор азоб кашӣ баъд бизнесмени хуб мешуда ин фикрҳои хом ҳаст байни мардум ба яъне ҳамин азоб кашидан ҳамин вақте ки партнёраш ғам метиҳад вақте ки коргараш партофта мебаравад ҳамин роликҳои ани худом бе ҳамин хел бисёр шудагӣ вай мекунанд ҳамин азоб кашидана як модда мекунанд ҳамин чиза лекин вақте ки одам ҳамин чиза бисёр шунидан мегирад ку хонухо вай мешад хонухо ҳамин чиз чӣ мешад сознаниаш медарод шуураш медарод шуур ба даромад ҳақиқат ба ҳамин хел мешад бисёри вақт мо мегӯем ки ёрдам каросин гуфтааку кинои бемаъни кати мон ояндаи нигоҳ кунем стратегически нигоҳ кунем ки зарари калони калон барои ҳамин Титаник кинои безеб аз ин зовия ман бо шумо розӣ ҳастам лекин ман то имрӯз аз ҳамин нуқтаи назар надида будам ман филма ман аз нуқтаи назари намо аз нуқтаи назари ҳунари бозингарон аз нуқтаи назари хоб ҳунари коргардон дида будам лекин аз нуқтаи назари тиҷорат ман бо шумо розиам мардуми худом ҳамин киноҳо тамошо мекунад ку нигоҳ кунед чӣ мешад як мошини вае бинад як мисол мошин ё хонае бинад тамто мегзарад мегӯяд ки дарунаш мехемеша мегӯяд ин ҳаромкорӣ кара сохта ҳамин чиза мегӯяд ҳамин ҳаромкорӣ ки пул кор кард гуфта дарунаш вай мешад бадбинӣ мекунад ҳамин чизи хушрӯй чизи фасон чизе ки ҳамон одам ноил шудагиша ку дарунаш ба гандабинӣ мешад баъд яке дига мегузараду бо мегӯяд ки худо мегӯяд ҳамин манам соҳиби мошин куну ки мегӯяд нигоҳ кунед уже дудила амбивалентнес мегӯяд дудила намедонад ҳамин бойгарӣ назми ё ки бойгарӣ ҳамин безебми нигоҳ кунед а як тараф мехоҳад а як тараф фикр мекунад ки чизи ганда ки кара мешад
ҳамин дунё ба одамое ки роҳи безеб кита мерад ки дур намерад. ҳамин одам ҳаракат карданаш дар кор ки ҳам худаше сер карданаш дар кор, ҳам дигарои сер карданаш дар кор. Як мардуми худованд ба гапои ба ҳаст, гапои нодурусти безеб доранд. ҳамин як гапи ман баъз беҳад сахт маъқул не. Мегӯянд ки каме теду ғама натият мегӯяд. Нигоҳ кунед чӣ хел гап. Каме теду ғама натият. Ҳама гапи безебтарин ҳамин. Каме тият. Охи худованд ба ками бисёр ми фарқаш не. Ту гӯ ки бисёра те ғама натега. Чун ми каме те мегӯяда? Худо мо ҳамин киноҳо таъсир расондагӣ. Нигоҳ кунед кам бошад. Ҳамин кам бошад ту ғам навар. Не, бисёр гӯ. Худованд ба фарқаш чи ту кам мегирӣ, бисёр мегӯям, бисёр талаб кун. аз дига тараф чӣ гӯ? Ғамашам ғам набошад гӯ. Чун мон ҳамин корро намекунем? ҳамин камбағалӣ, ҳамин чиз маъқул намедонам чӣ ба ин хел. Яке аз сабабҳое ки ман мехоҳам ки мардум ба расонам, гӯям ки мардум камбағалӣ ин ягон чизи хушрӯгӣ надорад вай чиз ба. Ту вақте ки соҳиби ягон мол чиз мешӣ, дастат дарозтар мешад. Як таъсири расонаат бисёртар мешад. Алими ният кати бисёр мардум ба ҳамин масъала ба кор мекунем. Ташаккур. Дӯстони азиз, мо суҳбатамонро дар барномаи фурсати гап идома дода истодем ва ман дар интиҳои барнома мехоҳам бори дигар хотиррасон кунам ки санаи 2 ва 3 май дар қасри ҷавонон як бизнес тренинги бисёр хуб мешавад ва устод он ҷо ҳарфҳои ногуфтаашонро мегӯянд ва биёед мегӯем ки дар ҳамин бизнес тренинг агар ба таври дастабандӣ гӯем чӣ чиҳо гуфта мешавад? Саволи хуб. Тренинг якумаш худи дар вилояти Суғд ин тренинги калонтарин. Ҳамин вилояти Душанбе карда будем. Дар шаҳри Душанбе мо карим ҳамин тренингҳои калон карим. Хуҷанба ин хел тренинг калон дар бораи бизнес ҳеҷ ки ҷамъ накардагӣ буд. Мо ташкил кардем. Якумаш. Дуюмаш тренинг асосан дар бораи ҳамин чизҳои замонавӣ мефаҳмонем. Роҳҳои осонаш, роҳҳое ки камхароҷот, роҳҳое ки даромади зиёд гирифтанд, роҳҳое ки ту метавонӣ ки ҳамин 1-2 чизҳои замонавӣ истифода бурда даромадта зиёд кунӣ. 1-2 чизҳое ки оддӣ ворид кунӣ тиҷоратат ба, уже бенигар команда ҷамъ карда метавонӣ. Уже метавонӣ ки ту сафар кунӣ, уже метавонӣ ки тиҷоратта масштабировать карда баргардӣ. Яъне одамое ки ин тренинг барои ки барои одамое ки мехоҳад ки аз як уровень ҳамин как минимум 2 маротиба бузург шавад. Мон технологиямон ҳамехе ки мақсади асосимон ҳамин биёду камтар даромадаш зиёд шавад не. Даромади шахсии худаш 2 маротиба зиёд шавад. Инҷа махсус технология дар бораи психология кор мекунем. Махсус инструментҳое нишон медиҳем ки чӣ хел муштарӣ ёфта метавонанд. Махсус инструментҳое нишон медиҳем ки чӣ хел команда ҷамъ карда метавонанд. 3 масъалаи бузург алиминҷа ба ҳаст. Чунки психология мо нагӯем фикрҳои дудилаю, фикрҳои тарсу ин чиз намемонад. Муштарӣ ҷамъ карда натавонад агар ҳайко фурӯшҳои бисёр намешавад, даромади зиёд гирифта наметавонад. Ва сеюмаш вақте ки ҳама ҳамин корро фақат худаш кунад агар ко вай хаста мешавад. Тиҷоратгарои мо хаста шудагӣ. Беҳад ҳамин тиҷорат хеле сер шудагӣ, хаста шудагӣ маълум. Ҳамин нигоҳҳошон ба рӯйҳошон ба маълум ки афтошон хаста шудагӣ. Сеюмаш ҳамин хел мекунем ки команда созем ки команда тиҷоратта пеш барад. Ҳамин 3 масъалаи ҳамин зарура дар ҳамин тренинг гап мезанем. Мақсади мон ҳамин тренинги гирифта мотиватсияи хушки холӣ набошад ки ҳамин ҳаман энергиям ҳаст. Ҳамин баъди тренинг мебароду энергия шудан не. Мақсад ки ҳамин як чиза гиранд, тиҷоратшон истифода барону бузургтар раванд. Ман сахт боварӣ дорам ки мардуми Хуҷанд, мардуми вилояти Суғд чанд шогирдо дорам ки ҳамин худи Тоҷикистон ба аз Тоҷикистон берунам аз ҳисоби ҳамин дарсҳои гирифтагиашон ҳайко худошонам ҳамин беҳад илма мекованд. Илма кофта ҳамин мазмунаше мегиранд. Не хеле вай не ҳамин мехоҳанд ки истифода баранд. Мардуми хеле хуб натиҷаи хеле хуб мегиранд. Иншоаллоҳ аввалаш худованд ҳаракат мекунем ки ҳама мардум ба асоси асос мақсади моҳон чи? Мақсади мо ягон чизи нав гуфтан не. Мақсади моҳон як чизи аз дига ҷо оварда гуфтан не. Мақсади моҳон ҳамон забони илми бизнеса мардум ба содда кара ҳамин
фаҳмо кара гуфтан, ҳамин асос оддӣ кара фаҳмодан. ҳамин чиз. ташаккур дӯстони азиз, мо тӯли ин лаҳзаҳо бо Сайфурмалик Шокиров, устоди рушди инсон дар самти бизнеси нав, тиҷорати нав суҳбат доштем ва албатта умед мекунем ки агар вақт доред, имкон доред ба тренинг биёед ва тиҷорати худро рушд диҳед. то барномаи дигар сарбаланду пирӯз бошед ва устод ба шумо сипос мегӯем ки омадед, вақт ҷудо кардед ва бо мо чанд ҳарфу паёми хешро радду бадал намудед. дӯстони азиз, то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.